салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардом ва ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, зеро мо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем, дар видео лайк мон ва дар канали мо обуна шав. мо боша оғоз мекунем. рафтем. Новбаста аз оне ки Open FC лигаи нав ташкил аст, аллакай тавонист бо беҳтарин варзишгарон шартнома бандад. аз қабили Шараф Давлатмуродов, Борис Медведев, Максим Грабович ва ғайра. аллакай лига як мусобиқаи худро гузаронид. акнун ба мусобиқаи дуюми худ ки рӯзи 20 феврал дар Самара баргузор хоҳад шуд, омодагӣ дида истодааст. главни бои ин мусобиқа Виктор Колесник зидди Элисмара Караско мебошад. варзишгари рус Виктор Колесник намояндаи командаи РАД дорои 22 сабқати касбӣ мебошад ки 17таи он ғалаба мебошад. виктор дар чунин лигаҳо ба монанди RCC, M1 Challenge серияҳои MMA баромад кардааст. фаъолияти касбии худро соли 2013 оғоз кард ки Расул Мирзоевро дар мусобиқаи Techcap FC мағлуб кард. вай 10 муҳорибааш дастрошӣ мебошад. дар набарди ҳамҷоягии шоу муборизи маъруфи тоҷик Шараф Давлатмуродов бо Адриано Балби бразилӣ рӯбарӯ хоҳад шуд. варзишгарон аллакай шартнома бастанд ва ба наздикӣ ба омодагӣ шурӯъ хоҳанд кард. бояд гуфт ки 2 рӯз пеш варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов дар инстаграми худ чунин ҷавоб ба варзишгари бразилигӣ навист: ба фикрам боз як бразили дигар дар сафи мағлубкардаҳоям дохил мешавад. майдонталабӣ қабул, яъне по ходу ещё один бразил в копилку намечается, вызов принят, навиштааст Шараф Давлатмуродов. президенти созмони Open FC Александр Гурьянов қайд кард ки чунин рафтори варзишгарон дар фазои MMA яке аз ҷузъҳои муҳим ҳангоми қабули қарор дар бораи бой мебошад. мо боша ин бойро бесаброна интизор хоҳем шуд ва ба Шараф Давлатмуродов муваффақиятро таманно мекунем. инчунин дар ин мусобиқа бояд ба варзишгари тоҷик Фатиддин Собиров низ муҳориба бо варзишгари грузиягӣ Бидзина Гавашелишвили диҳанд ки айни ҳол дар гуфтугузор аст ва мо бошад хабари официалнаро бесаброна интизор хоҳем шуд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.